أين الرجال؟ ба номи Аллоҳ ситоиш мар Аллоҳро. дуруду салом бар пайғамбари Аллоҳ, оилаи эшон, саҳобагонашон ва касоне бод ки ба эшон пайравӣ карданд. шаҳодат медиҳам ки нест маъбуде ҷуз Аллоҳ ва Муҳаммад расули ӯст. барномаи имрӯзаи мо ҳамроҳи каломи бепоёни Аллоҳи муттаол иъдилу, яъне адолат варзед ном дорад. фармон ба одил будан аз баландии осмони ҳафтум нозил шудааст. аллоҳ таоло гуфт: эй касоне ки имон овардаед, ба хотири Аллоҳ пойдору шоҳидони беғараз бошед. душманӣ бо қавме водоратон накунад ки беадолатӣ кунед. адолат варзед ки ба тақво наздиктар аст ва аз Аллоҳ битарсед ки ӯ ба ҳар коре ки мекунед огоҳ аст. адолат варз. марде назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам омада ба ҳиссае аз ғанимат даъвогар шуд ва ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: одил бош эй Муҳаммад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҷавоб гуфтанд: вой бар ту, агар ман одил набошам, пас кӣ одил мешавад? Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам таҷассумкунандаи адолат дар ин дунё буданд, чун ин адолат сарчашмаи илоҳӣ дошт. зеро Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам барномаи илоҳиеро татбиқ менамуданд ки ботил ба он аз ягон тараф наздик шуда наметавонист. адолат асоси ҳокимият мебошад. дар ҳадисе ки Муслим ривоят кардааст омадааст ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: Аллоҳ дар рӯзе ки ҷуз сояи ӯ дигар соя нахоҳад буд, 7 нафарро зери сояи худ ҷой диҳад. ва эшон аз ҳокими одил шурӯъ намуданд, чунки фоидаи ҳокимияти ӯ ба ҳама мерасад, чуноне ки зиёну шарри ӯ ба ҳама расад. яъне агар сар солим бошад, тамоми ҷисм солим аст ва агар он табоҳ гардад, тамоми ҷисм табоҳ мегардад. ҳамин тавр масъалаи ҳокими одил масъалаи асосӣ аст. муддати дароз аст ки мо ҳокими одили замони худро гум кардаем ва ин баъди он рӯй дод ки муддати 13 аср дар ин дунё адолат ҳукмрон буд. имрӯз бошад олам пур аз зулму ситам аст. сармоядорӣ ягон соҳаи ҳаётро тарк накарда ҳамаи онҳоро расво сохт ва дар онҳо беадолатиро ҷой намуд. ва бароямон илоҷе аз ин беадолатии ғарбиву шарқӣ вуҷуд надорад магар бо ёрии адолати ислом, чунон ки адолати ислом дар ҳеҷ ҷое набошад магар дар давлати хилофати исломӣ. барои ҳамин агар мусалмонон хоҳанд ки ба худ, ба дигар одамон, ба башарият ва тамоми мусалмонон адолат варзанд, бояд барои барпои хилофат заҳмат кашанд ки он нисбати одамон одилона рафтор намуда ба тамоми шаҳрвандонаш адолат меварзад ва неъматҳоро дар байни онҳо яксон тақсим мекунад. адолат зарур мебошад то ки одамон зиндагии шоиста дошта бошанд ва то ин ки ба Аллоҳи муттаол бо қалбҳои пур аз имон, осоиш ва боварӣ рӯй оранд ва Аллоҳ таоло бар ивази ин онҳоро бо раҳматаш дохили биҳишти худ гардонад. эй Аллоҳ, моро аз ҷумлаи касоне бигардон ки чун сухан кунанд одил бошанд ва чун ҳукм ронанд тавассути адолат ҳукм ронанд, чун фармоянд ба адолат фармоянд ва чун аз чизе боз доранд аз рӯи адолат боз доранд. эй Аллоҳ, моро дар ин дунё аз ҷумлаи солиҳон бигардон, касоне ки даъвои охиринашон ситоиш мар Аллоҳ парвардигори оламиёнро бод мебошад. ба Аллоҳ барои худам ва шумо истиғфор мегӯям. ассалому алайкум. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.